салом алейкум духтаракҳои азиз. Имрӯз мехоҳам ба шумо тарзи пухтани фатири гӯштиро нишон диҳам ва ба саволе ҷавоб диҳам, ки бисёриҳо мепурсанд. Чаро дар бизнеси фабрилӣ на ҳама муваффақ мешаванд? Росташ духтарако ин аст. Сабаб дар компания нест, сабаб дар худи одамон аст. Бисёриҳо бизнесро ҷиддӣ намегиранд. Фикр мекунанд, ки худаш мешавад. Аммо бизнес духтарако ин кор, интизом ва сабр аст. касе 1-2 моҳ кор мекунад, натиҷаи калон намебинад, таслим мешавад. Аммо муваффақият қадам ба қадам мешавад духтаро. баъзеҳо даъват карданро метарсанд, аз не роҳ афтода мешаванд. Аммо ҳар як не шуморо ба як ҳа наздик мекунад. касе ки меомӯзад, ҳар рӯз кор мекунад, ба роҳбараш гӯш медиҳад ва ба худ боварӣ дорад, ҳатман натиҷа мегирад. фабрилик беҳтарин кор аст, ки шумо дар ин кор орзуҳои худатонро амалӣ мекунед. агар шумо тайёред, ки кор кунед, ин бизнес ҳаётатонро тағйир медиҳад. духтарако, ман ба шумо бовар дорам. биёед якҷоя қадам гузорем, ниятҳои нек дошта бошем ва соли 2026-ро соли натиҷаҳои бузург гардонем. духтарако, ман худам стажи 4 сола дорам. 4 сол боз дар хона ишта ҳам фарзандонамро калон мекунам, ҳам хӯрокҳои бомазза пухтанро ёд гирифтам, ҳам пулои калон кор мекунам. агар ҳамкорӣ кардан хоҳед, марҳамат ба ман нависед.